Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Сейчас вот так. Да. Да. Духтари хушрӯ, шинос намешими, номатон намегӯед? Мадин, бо беақлӣ када нома нагӯй. Иш, ман калам ҷӯшонда дия, ким гуфта кӯси мана? Аз сартва боварим калон ҷон. Раҳмат. Мадин, дия, чо ҷинними? А куҷо фаҳмид номамоя? А Инстаграм тексте. А, да. Мы ж популярные. Да. Пеш аз мана занка гифтам. Чӣ қа ваъдаҳо додид, чӣ қа ваъдаҳо. Турция мерим гуфта, Париж мерим гуфта, Лондон мерим гуфта. Фиг ягон ҷо будид шумо мана. Ту ман ба гӯш кун. Пеш аз той фамилия чизе буд туя, а? Абдуллаева? А ҳозир чизе? Мирзоева. Ана. Ман Абдуллаева ваъда дода будам, фаҳмидосуме? Ман ягон хел Мирзоева, Пирзоева намешиносам, фаҳмидиме? Ман Абдуллаева ваъда дода будам, ки Дубай ба мерим, Турция мерим, эси мерим, өсу мерим гуфта, фаҳмидиме? Ҳа ту ҷинни ҷизе фамилии мама мегузари охе? Пеш аз ту ӯ када надаркор буди ҳамине. Манижа, баъди як ҳафта дӯстдоштама день рожденияш. Зе падар кунам? Дӯстдоштат чӣ хел? Вай ку хушрӯй, ваянда мошина шай, ваянда магазино шай, вай директор. Ама зе падар кунам, ман хайрон. Ман тува маслиҳатиям, медугонҷон. Дӯстдоштат бой, пула шай, качо, хушрӯй гуфте, а? Ту ҳамон дӯстдоштат ба? Ҳамин номери мана падарка кун. Чизе? Музаффар. Гӯш кунӣ. Вай, тӯйимуви як сол гузаште. Ба ман халам бачадор шавам. А? Халам бачадор шавам. Ту тапкосигит намедили? Таппабад нестми? Е? Ту худат гуфтаги буди ки чазан мерим, оли мо ёш гуфтаги буди ку? Оли ба вақт гуфтаги буди. Е? Чува як бора бо фарзанд? Акун Ҳа, фаҳмидам, ту модар мешидиги нинича, ҳа? Шуд, қадри фарзанд дига де, а? Вай, болонгиёмо ҳамсоямо, нав бачадор шудагӣ. Ҳар шаб шаба гира мекунад, гира мекунад, мана шаба хорафтам намондосте. Моям охир бачадор шувем, яха гира кунад, ваҳои хорафтам намонем охир, ваҳоям хоби сер нашавад. Ман бой. Бача, ту шарм намедореми, шарм. Ту пеш аз аҷалам мекуштагми, ту ман ту ҳайрон. Шарм намедореми, ту мардак, а, мардак, а, ту. Шарм намедореми, а, шарм намедореми. Ту чӯ мана шарманда мекунӣ пеши ҳама ва ина бе ҳамсоя Набиҷон, ҳамсоя Набиҷон, писараш қадаш ки баровар. Аллакай нӯҳум синф, ту медонӣ, ту мебинӣ? Нӯҳум синф. А ту кай зан мегирӣ охир? О, буваҷон, вай зани дута бачадора гирад. Конечно, вай мактаба мерад, буваҷон. Вай бо нӯҳум синф не вай, буваҷон, вай аллакай ёнздаҳум синф шудагӣ вай, буваҷон. Ёнздаҳум синф ме? Ту фарқаш чизе дигарова охир. Вай ҳайку, бо дадо намефтаст, фаҳмидӣ? Дадо намефтаст. Ҳамин Небиҷон ака, салом алейкум. Насб шумо мешавад. Ото фарқ ҳар чизе келин биёр хони ман ба охир. Дароед. Ассалому алейкум. Ассалом. Хуб. Ҳами чизе шикоят кардед? Ҳами сарам дард кардост, ки дардаш намемонад. Ҳа, гӯш кунед. Анҷо меброед, кабинети 13 ва анализ месупоред хун. Так, 10 сомона как анҷо меброед, кабинети 27 меред, рентген мекунед 25 сомон ба. Общий анализ месупоред 15 сомона как, сони анҷо меброед. Ҳамаш барои дарди сар? Ман диплом гирифтам, дигар шумо мана гӯш мекунед, ми неме. Рӯй пиранги корпус ва МРТ мекунед, а номи ман рави дигар 330 сомона как ба МРТ мекунад скидкаш киде. Ахираш ба 35 сомон ба бронхоскопия мекунед кабинети 4 ба. Сони пешам мебид ман шумо дору нависта метиҳам. Мебахшиду, манам духтур де, дигар ҷо хирург шуда кор мекунам. Ман хеле чизо мефаҳмам. Ҳамба ҳамин сар намекунед ме. Якта аптека уравед, якта страмон гиред, ҳам ту дарди сартон мемонад. Айнаш гапи дигар, майлаш раҳмат. Дароед. Ассалом, чӣ шикояттона? Ассалом. Ман чанд рӯз эси миёнам ганда дард кардосте. Шумо куҷонда кор мекунед? Ман Хумоба кор мекунам, кредитный эксперт шудам. Ношад гӯш кунед. Ҳозир айси меброед, шумо анализ месупоред хунтона. Кабинети 13 рафта 10 сомона как, аунҷо буромда кабинети 27 мебтур рентген мекунед 25 сомона как. Сони общий анализ мекунед 5 сомон, рӯппароянги здани МРТ мекунед 330 сомона как, а номи ман равед скидка мекунад. Ассалом хоҳарам. Ассалому алейкум. Шумо дурустми назме? Раҳмат, чӣ хизмат? Гули кактусотонам айме? Ҳа, гули кактус ҳамо ҳаст. Ҳамун гӯед, ҳамун гули кактус карти гуло медарод ми? Ҳа, ваям гул. Ак дардона дидам. Амайлаш ҳозир. Ина марҳамат акоҷон, ина як намудаш, ана 10 таша таги дар тайёр карда мондагӣ. Хоҳарам, бо 10 дони дига айме айме? Ҳозир як бор бина. Хоҳарам, хоҳарам, иси дав иси. Бу бини чи чанд таяму ҷанде? Ҳозир як минут. Майлаш. Акоҷон 100 донаям будааст. Чӣ қадр ки хоҳед харидан гиред. Хоҳарам, ҳамаша тид мошин ба бор кунед. Ҳамаша? 100 донаша? Я, акой, қа 100 дона мегиред? Шумо вай ме кактус бизнес мекунед, не? Э, не, хоҳарам, гӯш кунед. Қайном Москванда будан як 10 сол эси. Ҳамба ом досиям, занам пул дод. Ҳамба гул гирон би, таги почкишонма чошим гуфта, инам гул бимедарад гуфт. Як гул чошта пешвоз гирем қайнома. Ябо хезид, чуҷон? Хезид ябо, чуҷон? Чуҷон ябо хезид? Ин дивана мегирид ми, чо кардид? Маъқул шуд ми шумо ва а? Мегирид ми шумо? Ин дивана мегирид ми ё намехарид ми? Маъқул шуд ми шумо ва а? Ина мегирид ми ё намегирид ми? Оҷи гузар бенам ту ябо. Дивана мехарид ми шумо маъқул шуд ми? Соат чанд? Соат ми, соат 3. Хе бошад, гӯш кун мина. Ба ним соат биё. Ин дивента мехарид. Ман мегӯям. Ози хобам нимах чала шуд, умна бенам давомашам футоид, фаҳмдимӣ? Мехоҳ мехоҳ досоз бирав. Ман хобам худам хезам, худам ҷил мезанам, фаҳмдимӣ? Ихарам нами диванта. Фадоми, бас фадом, ихарам. Ҳа, хизмат ки ҷо барам, чо кунам, чо кунам, чо кунам? Ҳа? Мо ягон ҷо ба намебуравем. Ҳа, мошини ман ба чо кадосто? Ҳаме музикато маъқул шуд гӯед. Ҳа. Ҳамуна даромда гӯш кадосем.